Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед, дастгирӣ кунед дӯстон, зангбачаро пахш кунед, навори навбати моро интизор шавед дӯстон. Дар номерҳои поёнгӣ ҳатман барои реклама муроҷиат кунед, кӯмак мерасонем дӯстон. Пеш аз навор аз тайр кардан дӯстон як рекламаро тамошо мекунем. Рекламаи беҳтарин барои занон. Занг занед дӯстон, маълумоти пурраро метиҳанд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута 4. роҳи Корвон аст дӯстон, ин тараф бошад, дарвозаи шаҳр, Гулбута 4, роҳи Гранзавод, хонаи фурӯши ана ҳамин тараф аст дӯстон. аз ана ҳамин ҷо то пеши хона 600 метр роҳ аст дӯстон. Квартираи фурӯшӣ аст, 2 ошёнага, 60 квадрат, бинои 7 ошёна, хона дар 6 ошёна қарор дорад. рафта аз пеш ба навор мегирем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши бино омадем. хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино ҷойгир аст. бинои 7 ошёна гуфтем, хона дар 6 ошёна қарор дорад. тирезаҳои кухня аз бари бино, тирезаҳои хона аз пушти бино аст дӯстон. ҳозир медароем ба даруни хона. айни ҳол римо надорад. маълумоти пурраи хонаро гап мезанем дӯстон. нафароне ки чизе нафаҳмиданд дар номерҳои соҳибмулк занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳанд. хоб дӯстони азиз, ба 6 ошона баромадем. ростаки аз тарафи дасти чапмон хонаи анамон фурӯшӣ мешавад. дар як падес 8 дар хона аст дӯстон. ростаки аз падес тарафи дасти чап мегардем дӯстон. ростаки хонаи фурӯшӣ аст. 2 дар хона 60 квадрат гуфтем. пад абои полни шпаклёвка шикатур ҳамаш кардагиам дӯстон. ростаки ҷои кухня мешавад. монтажи сим ҳамаш кардагиам. он ҳамин тирезаи гуфтем ки аз бари бино аст. ростак як калидор мешавад. инҷо бошад ҳоҷатхона, санузел, душевой. аз ин тарафи дасти чапмон ҷои зал мешавад дӯстон. камтар торик аст. монтажои симош гузаронидагиам дӯстон. разветгоҳ ҳамаш кардагӣ. аз тарафи дасти рост бошад спальня аст дӯстон. спальня як балкон то зала. дутуриза аст. пушти бино аст. хоб дӯстон, хонаро дидем. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута 4, роҳи Гранзавод. аз шоҳроҳи калон дӯстон ба навор гирифтем. 600 метр то пеши ана ҳамин бино дӯстон. бинои 7 ошона, хона дар 6 ошона қарор дорад. 2 дар хона 60 квадрат,
хона ҳамаш падабой кардагиян, чуноне ки дидестен монтажу гузарондагиян, стяжкаи полшам кардагиян дӯстон. нархи хона 265 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 917 61 88 88. дар ана ҳамин номерҳо дӯстон ватсап ҳаст, дар ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пурраи хонаро соҳибаш медиҳад дӯстон. шартномавӣ аст, техпаспорт надорад дӯстон, шартномавӣ хариду фурӯш бо маълумоти пурраро соҳибаш медиҳад. хуб, дар канал омода мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои пурраи демо нашуд реклама ҳатман муроҷиат кунед, кӯмак мерасонем дӯстон.